ассалому алайкум дӯстони азиз, мардуми ютуб, тамошобинои муҳтарам, подписчикои канали Саудо ТВ, мардуми дураи ватан. Имрӯз 10 ноябри соли 2025 сол хонаҳои фурӯшӣ арзон дар канали Саудо ТВ пешкаш мешавад. Тамошо кунед. 13 дона хона ҳастае ки аз ҳар як гӯшаву аз ҳар як канали Ториксон ва аз душанбе ҳам мондагием 5-6 хона ва квартираи фурӯшӣ. баъдан дӯстон барои қабули реклама, хона, замин, мошин, квартира, аппарат, техника, компания чизе ки барои реклама дорем дар ҳамин WhatsApp ма ба дили пир муроҷиат кунед. Худо хоҳад рафта видео мекунем, фурӯшта мегузорем. ирӯза навурда ҳастаем. хонаҳои фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ва квартираҳо аз шаҳри Душанбе, хонаҳои ремондор, коробка ва квартираҳо ва хонаҳои назди ҳавлигӣ аз ҳар як гӯшаву канори Ториксон пешкаш мешавад. лайкҳо рамонед, навора шурӯъ мекунем. дӯстон, телеграм канали Саудо ТВ силкаш дар комментария мондагиай биненда. бовар кунед, бениҳоят хонаҳо, заминҳо, мошинҳои арзон дар ҷа мегузорем. мақбул бошад гузаред, тамошо кунед анҷа. силкаш дар таги комментария. дӯстони азиз, кадоми шумо дар Москва, Московский област кор мекунед, фаъолият мекунед? борҳои ҷамъкарда доред, хоҳиши ба ватан равон кардан доред? ба шумо ширкати Акаи Нозима тавсия метавонем ки зиёда аз чанд солҳо оид ҳамин система кори фаъолият кардастанд ки 4 та WhatsApp шона мегузорам. фақат аз номи канали Саудо ТВ муроҷиат кунед. борҳои шумо аз 100 кило зиёд боша, агар худшон омада ба мошинашон бортона мегирам прямо Ториксон. паши ҳар ҳафтаина бор мебарам ба Ториксон бачаҳо. бор бурда мешавам. ба Душанбе, Ҳисор, Шаҳринав, Регар, Ваҳдату, Бохтар, Вахш, Хуросону, Ҷиликулу, Шаҳритӯзи, Ёвону, Нораки, Данғара, Темурмалику, Фархора, Ҳамадонӣ, Восекло ва дигар самто бор рӯй мекунам бачаҳо. ҳар ҳафта худо хоҳад борошон меравам. фақат аз номи канали Саудо ТВ ба дили пир ба ширкати Акаи Нозим муроҷиат бикунед. марҳамат дӯстон, дар 4 та WhatsApp-шон занг заа рӯй кунем. дӯстон, мегзарем ба аввалин хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ки масоати 6 сотиқ заминаи дорои 2 ҳуҷра. ремонту хушроакай бад нест. бо лимени барои зиндагӣ кардан тайёракай. мехарен, зиндагиро сар мекунем. анаи хонаи назди ҳавлигӣ дар шаҳри Ваҳдатай дар Истиқлол аст ку ана ҳамун Истиқлолда қарор дорад. фурӯши участка, хонаи участкадор 6 сотиқ участка дорад. хуб хонаи нами ҳолат кардагӣ, ремонтош хушроак кардагӣ, об дар ҳавлӣ, ҳавлӣ стяжка кардагӣ. занг занен 230,000 сомон нархш. 2 ҳуҷра 6 сотиқ замин. WhatsApp шуна мегзорам. ахираш 1579 аз номи канали Саудо ТВ акада занг зада чахчах када боз маълумоти бештарша бигирем. аз мо навор кардан дӯстон, мо фақат қабул мекунем, навор мекунем, шумо интихоб мекунед, мехарен. баъдан лайкотуна фаромӯш накунед. мегзарем ба дуюмин хонаи фурӯшӣ. дӯстон азиз, хонаи фурӯшӣ ҳастае ки назди ҳавлигиай. ремонт бинед чӣ хел фасоно. хонаи назди ҳавлигӣ дар шаҳри Ҳисор қарор дорад. шаҳраки Шарора, маҳаллаи Уртабуз, Ганҷрез. дӯстон, як савол, ҳамин Ганҷрез ҳозираш бошеё ки Ганҷрез пешина ҳай. Уртабуз мега, Ганҷрез мега. ҳамин номи навш кадомш боша? хоҳиш ҳай ҳаматон нависен, комментария кунед, фаҳмем да моан. дорои 4 ҳуҷра, масоати 3 сотиқ замин, нарх 295,000 сомонӣ. ассалому алайкум мардум мега. хонаи фурӯшӣ дар Ҳисор, Шарора, Уртабуз, маҳаллаи Уртабуз. марҳамат, харидори аниқ занг бизанам, бо камтар муомила мешавам. наздикии хонада мактаб ҳаст, документош ҳастай. хоб нарх 295,000 сомонай, боз муомилаи соз мешавам. занг за хто маълумоти бештарша аз соҳибон бигирем. мегзарем ба сеюмин квартираи фурӯшӣ. дӯстони азиз, квартираи фурӯшӣ ҳастае ки дар ҳамин дом қарор дорад. бачаку азиз, квартираи фурӯшӣ дар ҳолати коробка савдо мешавад дар 8-ум маҳалла, 8-ум микрорайони шаҳри Ҳисори Бостонӣ. 2 ҳуҷрага квартира ки масоати 50 квадрат ҳолати коробка дар 7-ум ошиёна қарор дорад. нарх бошад 231,000 сомонӣ. ассалому алайкум мардум. хона мега дар 7-ум этаж. хуб, дорои 2 ҳуҷра, доми 7 этажа дар 7-ум этаж аз
шаҳри ҳисорда қарор дорад. Квадратҳо аз 50 то 104 квадрат ҳастай. доми 14 этажа будааст. Хона дар 7 этаж бача азиз. 2 та лифт дорад. 8 микрорайон назди роҳи калон, об, свет доимӣ, срочно пухта мешавад. ҳами 50 квадрат духонага дар 7 этаж 231,000 нарх дорад. Далжи бо 26%. мегзарем ба чорумин квартираи фурӯши Мурзамон. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки дуҳуҷрага квартира бачаку азиз дар 5 ошёна масоҳати 60 метри квадратӣ. ремонташон фасон хушрӯ Саркорсити шаҳри Турсунзода будааст. дар регари пешина Саркорсити шаҳри Турсунзода 60 квадрат духонага 5 этаж 290,000 сомонӣ. ремонтош дараҷаи олӣ бо тамоми санъат, доми зур. хона дар 5 этаж байни, яъне ки дар средни ҳолат қарор дорад. масоҳатшам кам нест, 60 квадрат духонаи фасон 290,000 нарх ки бо иншоалло муомила мешавад. агар ин хона дар Душанбе мешид бо бениҳоят зур мешид. кадом мусулмони соҳиби хона мешид аз шаҳри Душанбе? афсуски дар регарай, чунки талаботи хонаҳои Душанбе дӯстон бениҳоят бисёр ки ҳастай. ба ҳамин хотир мардам мехоҳанд ки хонаҳои Душанбе бисёр арзон бошад. мегзарем ба панҷумин квартираи фурӯшӣ. дӯстон квартираи фурӯшӣ ҳастае ки дуҳуҷрага квартира дар табашари Истиқлол будааст. ҳами табашари Истиқлол ки ҷудо қарор дошта бошад қарор дорад дӯстон азиз. ҳамира як фаҳмен баъдан нафарое ки хона рой мекунен ҳами шахсияте ки мисоли на адрес додаем. охи адреса метан баъд далчи ҷавоб наметан дар WhatsApp ки мисол мо бипурсем ки мисол и табашар ки ҷудо бошад. хай ҳеҷ гап не. худо мепурсен. дуҳуҷрага квартира дар 2 этаж ки масоҳати 47 квадрат табашари Истиқлол 280,000 47 квадрат мегӯяд. фурӯшӣ дар шаҳри Истиқлол. духонага ремонтдор бо диван, мебелош, харидори аниқ бошад, бо савдо мешавад. документор садвоиз. шаҳри Истиқлол будааст бачаҳо. табашар 280,000 зангзаб писон шад. мегзарем ба шашумин квартираи фурӯшӣ дӯстон азиз. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки коробка 168,000 сомон, коробка 43 квадрат, як хонага дар 9 этаж 28 маҳаллаи шаҳри Хуҷанд, 28 микрорайони шаҳри Хуҷанд, 43 квадрат 168,000 сомонӣ. пули нақд мегадар кора, фақат суми зинда. одамои конкретни телефон кунанд. хеле нафаре ки несериозни ҳастанд ку занг мезананд чанд сомон чи хеле арзон мешавад. майли хай хеле шахсиятҳо мақсад лучи нороҳат накунед. 168,000 сом, 43 квадрат, 28 микрорайони шаҳри Хуҷанда қарор дорад. алиша мештай ба мошин алиши вариант ҳастай. вариантатона пешниҳод кунед, маъқул боша алиш мекунанд. хел ба нарх 168,000 сомонӣ. дар WhatsApp-шон занг зад маълумоти бешаша бигиред. мегзарем ба ҳафтумин квартираи фурӯшӣ дӯстон азиз. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки коробкаишам 210,000 сомон дар шаҳри Ваҳдат 45 квадратный метр. дом 7 этажа, хона дар 4 этаж ҷойгир ҳастай. вариант ба мошинам алиши дида мешавад, срочно фурӯхта мешавад. маълумоти бештар бо тариқи телефон 96 28 ахири рақамҳои соҳибмулк. инами квартира дар 4 этаж 45 квадрат 210,000 сомонӣ. лайкотона монен дӯстон, дар канал подписатсия кунед, фикротона комментария кунед. хона, замин, мошин, квартира чизе бошад дар WhatsApp ба дили пурам муроҷиат кунед. худофат. дар YouTube, TikTok, Instagram, Telegram ва дигар сайтҳо реклама карда фурӯшта мегузорем. ҳар рӯза хонаҳоро савдо мекунем, ҳар рӯза равон мекунам ки худтон шоҳиди ҳастед ки пашти 1-2 сол мешавад ки хонаҳоро ҷобаҷо карда савдо кардасем бачаҳо. мегзарем ба ҳаштумин хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ. одамое ки аз шаҳри Душанбе хона хоҳиш карданд, далши наварон аз Душанбе мешавад, тамошо кардан гирем. хонаи назди ҳавлигӣ ки масоҳати 3 сотиқ замин, дорои 3 ҳуҷра, ноҳияи Фирдавсӣ, шаҳри Душанбе 500,000 сум нархш. телефоншам мегзарам, занг занед. салом дӯстон, мега аз
ноҳияи Фирдавсӣ 3 сотиқ замин, 3 хонага фурӯшӣ дорем, ки дорои ҳоҷатхона, ванна, кухнӣ дар ношта қарор дорад. Тарафи Гипразем, маҳаллаи Шайнаки, ноҳияи Фирдавсӣ, Гарадок. Хуб, то хонара мега аз Гарадок то хонара 3 километр роҳ масофа дорад. Нархи хона 500 000 сомонӣ, ремонтош миёна кардагӣ савдо мешавад. одамои серьёзни харидор занг ина масъалаи ҳавлиш гирди атроф маҳкам дарахту мевадиянда дорад. хонаи намин ҳолат 500 000 сум. занг зад дар чӣ пурсен. мегзарем ба нӯҳумин хонаи фурӯшии назди ҳавлигӣ. дӯстон, хонаи назди ҳавлигӣ ҳастае ки дар Зарафшон ай. ҳамин территорияи Зарафшон бародаро гарен ё бодай. хуб, 3 сотиха 2 ҳуҷрага Зарафшон, кӯчаи Зафари, шаҳри Душанбе, 420 000 нарх. средни ремонт кардагӣ, 2 хонага, 1 то веранд, ҳамом дар дарунаш, ҳоҷатхона дар берун, 3,5 сотиқ замин, об, свет, постоянӣ. аз лаби роҳи калон мега 800 метр. наздикии заправкаи Рустам, хона проекти фасон кардагӣ, гирдаш маҳкам дароза часпондагӣ. ина марамат кадом метавонед ки мегирен. ватсапшон ахириш 55 99 занг гирен. 420 000 3,5 сотиқ замин. занг за хитон дӯстон далши маълумотша бигирен. хонаҳотона видеонавор карда роҳӣ кунед ё ки суратҳои хушрӯ гирен роҳӣ кунед. мо ҳам хеле рекламаи фасон карда фурӯшта мегзарем азиз. мегзарем ба 10-умин хонаи фурӯшии назди ҳавлигӣ. хонаи назди ҳавлигӣ ҳастае ки масоҳати 2 сотиқ замин, дорои 3 ҳуҷра. анаи хона дӯстон 500 000 нарх дорад. дар ноҳияи Шоҳмансури, шаҳри Душанбеда қарор дорад. дар тарафи ЖД вокзал қарор дорад. 300 метр то роҳи Калон масофа дорад. 1 километр то ЖД вокзал дӯстон азиз. 3 километр то аэропорти нав. харидори аниқ занг зана 500 000 сум нарх. 2 сотиқ замин, 3 ҳуҷра, ноҳияи Шоҳмансур, шаҳри Душанбе. занг зад далши маълумотша бигирем ачакбад. баъдан аз куҷо, чанд сотиқ, чанд квадрат, чандум этаж, то чанд сомона хона, замин, квартира дар кортонад дӯстон таги комментария нависамон иншоалло ба назар мегирем. ҳаракат мекунем ки аз рӯи комментарие ки мемонен навори баъдинара пешниҳод бикунем азиз. мегзарем ба 11-умин хонаи фурӯшии назди ҳавлигӣ. хонаи назди ҳавлигӣ 2 этажа ҳастае ки масоҳати 2 сотиқ замин, дорои 5 ҳуҷра, ки падвали фасони хушрӯи замонавӣ дорад. нигоҳ кунед падвала акир аму 1 этажа қабул кунед зур мешавада. ноҳияи Фирдавсӣ, шаҳри Душанбе, 785 000 нарх. марҳамат хона дар поёни Корбон, роҳи Қаҳрамон, аз роҳи Калон 400 метр дарунай. об, свет, постоянӣ ҳастае. мактаб, масҷид дар пешаш қарор дорад. ремонтҳои фасони хушрӯи замонавӣ, проекти зурқатӣ кардагӣ. 785 000 нархаш. ина қисми душ. занг за маълумоти бештарша бигирен. бачакое ки аз телеграм тамошо кестен ку ҳамин навора дӯстон мо живой дар телеграм мегзорем. гуфтесам ку ҳамо хонаҳое ки қабул мекунем дар ҳамаи сайтҳо менем ҳаракат карда ба зудӣ савдо карда бикунем. мегзарем ба 12-умин хонаи фурӯшии назди ҳавлигӣ. дӯстон, хонаи назди ҳавлигӣ фасони хушрӯи замонавӣ ҳастае ки масоҳати 2 сотиқ замине, дорои 4 ҳуҷра бо ремонтҳои замонавӣ. ноҳияи Фирдавсӣ, шаҳри Душанбе, 645 000 сомон нархаш. ҳавлӣ дар ноҳияи Фирдавсӣ 1,5 яъне ки қариб 2 сотиқ замин дорад. дорои 4 ҳуҷра ҳастае. падвали 5x4 яъне ки 4x5 падвал дорад. об, свети доимӣ дорад. таъмири замонавӣ дорад. ремонтош яъне ки замонавӣ кардагӣ савдо мешавад. 645 000 сомон. кадометон мехарен аз уми канали мо ба дили пур муроҷиат рақамҳои ватсап ахираш 89 89 да занг зан маълумоти бешаша бигиред. бачакҳои тиктоки инстаграм, лайкотона монен, подписатсия кунен. чизе ки равон мекунен адресоша пра нависода роҳӣ кунен. бо реклама карда фасон хушрӯ карда мардумда пешниҳод бикунен. мегзарем ба 13-умин хонаи фурӯшии назди ҳавлигӣ ки дар Чортут қарор дорад. Чортут наздики
политехник Москва. Бача азиз, хонаи назди ҳавлигӣ 2.8 сотих замин дорад, дорои 5 ҳуҷра, маҳаллаи Чортут, шаҳри Душанбе. 690,000 нарх. ҳавлии фурӯшӣ дар Чортут поён аз Чортути поён аз 2.8 сотих замин борад дод, дорои 5 ҳуҷра. хона дар наздикии қабристони маҳалла аст. мактаб ҳаст. хонаҳо таъмири миёна дорад. илтимос қайдори сервис занг занед. аввал маслиҳат гирен, баъдан омада бибинед. ин ҳами ҳолат, ин ҳами хона 690,000 сомонӣ. ирӯза навор дӯстон ҷанбаси чизе ки ёфтам, рӯй кардем, хоҳиш кардем, ҳамаша ҳаракат карда мондем. баъдан бо дальчи барои қабули реклама ватсап мегзорам, рӯй кунед. хона замин бошад, чизе бошад. лайкҳоро монед, дар канал подписатсия кунед. навор маъқул шуд. хушанд ҳастем ки бениҳоят навори зиндаву сарваланд.